охирон вақтҳо дар майдон доварони занро бисёр мебинем, вале намедонам барои чӣ бисёриҳо мешуморанд ки футбол ин танҳо барои мардҳо аст. Занҳо албатта ки бо ин розӣ намешаванд. имрӯз канали футбародарон дар бораи довароне гап мезанад ки аз сабаби зан буданашон онҳоро пас мезаданд. пеш аз ин видеоро сар кардан хотиррасон мекунам ки спонсори ин видео 1xbet мебошад. дар ин ҷо шумо метавонед коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногунро ёбед. ссилкааш дар комментария. инчунин агар бо промокоди touchfood регистратсия кунед, барои аввалин пардохтатон то 6500 рубл бонус медиҳанд. акнун давом медиҳем. венди томас аввалин зане шуд ки ба ӯ бовар кардан бозии дараҷаи олиро доварӣ кунад. ӯ довари канорӣ ва довари эҳтиётӣ буд дар премер-лигаи Англия. аз аввалин бозиҳояш мухлисон ба ҳоли ӯ механдиданд ва мегуфтанд ки футбол ин пухтупаз нест ва фаҳмидан ин намуди варзиш хело мушкил аст. соли 2016 дар бозии дивизиони чоруми чемпионати Аргентина бозингари Депортиво Мерла Эммануэл Франсес довари канорӣ Мария Рокоро зад. бозии зидди Аргентина Хинес бо ҷангу ҷанҷол анҷом ёфт. бозингарони Депортиво асабӣ шуданд ки ду голи онҳоро ҳисоб накарданд ва ба довари асосӣ ба даъвояшон ҳамла карданд. ба ёрии ӯ Мария Роко омад ва ӯро Эммануэл бо туп зад, баъдан дар пушти ҳамдастагонаш ба ҷо шуд. баъди ин ҳодиса Федератсияи футболи Аргентина бозингари Депортиворо аз 22 бозӣ маҳрум сохт. соли 2011 рӯзноманигор ва комментатори Sky Sport барои гапҳои хунукаш нисбат ба довари зан вазифаашро аз даст дод. пеш аз бозии Ливерпул ва Вулверхэмптон, Ричард Кис ва Энди Грей аҳамият надоданд ки онҳо аллакай дар пахши мустақиманд ва довари канорӣ Шоан Масипро хело пас заданд. онҳо фикр карданд ки чунин бозиро наметавонад зан доварӣ кунад ва илтимос карданд ки ягон кас ба Масип фаҳмонад ки офсайд чист. Ричард Кис боварӣ дошт ки дар чунин бозӣ ин довари зан як хатоги аниқ мекунад. комментаторҳо хато баромаданд. Масип кори худашро ба дараҷаи олӣ ба анҷом расонид ва дар ҳодисае ки Торрес якум голро зад, байрақчаашро набардошт. ба он нигоҳ накарда ки пеш аз такрори он ҳодисаро тамошо кардан, ҳама боварӣ доштанд ки дар он ҷо офсайд буд. баъд аз бозӣ комментаторҳо Ричард ва Эндиро барои ин рафторҳояшон хело танқид карданд ва маҷбур шуданд ки ба таври оммавӣ бахшиш пурсанд. вале ба ҳар ҳол Энди Грейро аз вазифааш озод карданд. роҳбарияти Sky Sport ин рафторашро чунин фаҳмонд: дар футбол на танҳо мардҳо ҳаққи бозӣ ва доварӣ карданро доранд. Мирча Луческо ҳамавақт бо суханҳои хунукаш нисбат ба доварҳо машҳур буд. як вақт дар бозӣ байни Динамо Киев ва Аполлон, мураббии руминӣ эълон кард ки Динамо голҳои шубҳавӣ заданд ва дар ин довари бозӣ Наталия Рачинскаро гунаҳкор кард. хусусан ман намехоҳам ки бозиро зан доварӣ кунад, барое ки онҳо раҳмдил ҳастанд ва бозиро ҷиддӣ доварӣ намекунанд, гуфт Луческо. дар ахборҳо ва мақолаҳо Луческоро чунон танқид карданд ки дар вохӯрии дуюм ӯ ба Наталия Рачински як даста гули лола тӯҳфа кард. аз роҳбарияти Спартияи чехиявӣ бошад, барои бозингарони худ ҷазоҳои ҷолиб фикр карданд. Томаш Колбек ва Лукаш Ваха ба ҷазоҳои даста гирифтор шуданд, барои он ки нисбат ба доварони зан ноҳурматӣ пайдо карданд. ҷои занҳо дар ошхона аст, на дар майдони футбол, эълон карданд футболбозон. барои бозингаронро ҷазо додан як ҳафтаина онҳоро ба дастаи занҳо гузаронданд ва муддати як ҳафта бо духтарон машқ карданд. баъди ин онҳо қоил шуданд ки занҳо на танҳо дар рӯи дег истода метавонанд. ҳодисаи монанд дар лигаи дуюми Украина рух дода буд, вале тренер Миная танҳо бо ҷарима халос хӯрд. баъд аз бозӣ бо Верис, Игор Каркавченко дар бораи довари зан Кристина Казарок чунин гуфт: ба мо чӣ нарасид? ба мо довари ҳақиқӣ нарасид. ман ҳеҷ вақт дар бораи доварон гап намезадам, вале ҳозир хаб истода наметавонам. агар зан футболро нафаҳмад, ӯ бояд кӯдак таваллуд карда шинад. таваллуд, мефаҳмед? баъзе ҳодисаҳое ки дар майдон рух медиҳанд, онҳо намебинанд ва намефаҳманд. дар Испания дар бозии Спортива Валс ва Камбрил Суньо довар бозиро манъ кард ки аз стадион мухлисеро ки ӯро гапҳои қабеҳ зада буд пеш кунад. мухлис аз доварии ӯ норозӣ буд ва ба тарафаш дод зада гуфт: рав беҳтараш косаву табақ шӯй. ҳамаи мухлисон ва бозингарон қарори довард Март Декалегаро дастгирӣ карданд. дар охир мехоҳам як-ду ҳодисаи шавқоварро ки бо довари машҳур Бибиана Штетхаус алоқаманд аст ба ёд орам. ӯ на танҳо якум занест ки дар Бундеслига кор мекунад, ӯ инчунин милиса аст. ба фикрам ҳаматон ин видеоро дидаед чӣ хел Питер Нимайер ба синаи Бибиана даст мезанад. баъд аз 3 солаш чунин ҳодиса боз рух дод, вале бо муҳофизатгари Ингolштадт. Бибиана довари олиҷаноб аст ва бисёр футболбозон бо ӯ шӯхӣ мекунанд. яке аз онҳо ин Франк Рибери мебошад ки дар вақти тайёрӣ ба зарбаи ҷаримавӣ бандҳои бутсиёи доварро ҳуй кард. Гвардиола ҳам хост бо ӯ наздик шавад, вале довар дағалона аҳамият дод ва огоҳ кард ки аз бозӣ маҳрумаш мекунад, агар боз ба ӯ даст расад.
вале дар охир як одам тавонист аз гирду атрофи футбол дили Бибианаро ёфта. ӯ бо беҳтарин довари асри 21 Ховард Веб зиндагӣ мекунад, ки барои Бибиана шуда зан ва 3 фарзандашро партофт. дар вақташ бо Бибиана боз як ҳодисаи шух рух дода буд. соли 2016 ӯ дар статистикаи худ паси голӣ навишт. албатта туп нохост ба ӯ расид, вале кори шудагӣ шуд. ба ҳамин тамом дӯстон, лайк монед агар чунин видео ба шумо маъқул шуда бошад ва ҳатман дар канал обуна шавед, ки аз видеоҳои ояндаи мо хафо намонед. бо шумо буд Мирзоёр Гайрӯ. хайр.